бисёре аз духтароне ки бо футболбозон вомехӯранд ин намуди алоҳидаи духтарон мебошанд. Чунин духтарон танҳо як мақсад доранд: ягон футболбозро ба худ ошиқ кунанд ва ин новобаста аз он ки ӯ ба зеб аст ё ин ки не. Имрӯз мо мехоҳем дар бораи духтарон дар ҷаҳони футбол гап занем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компанияи 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осасаш эътимоднокист. Агар футболро хуб фаҳмид, то ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. қиссаи ишқи Александр Зайченко ва Влада Сидан идома ёфта шудааст. Камтар аз як сол пеш онҳо бо ҳам вохӯриро сар карданд. Акнун бошад тӯи онҳо наздик аст. Агар касе надонад, пас аз ғалабаи мунтахаби Украина ба Португалия, Зайченко ба Влада пешниҳоди хонадорӣ кард. Онҳо бо ҳам дербоз шиносанд, аммо ҳоло тобистон Влада бо дӯсти Зайченко, ки ӯ ҳам футболбоз аст, Андрей Бринчук вомехӯрд. Ҳамроҳ бо Андрей Зайченко дар академияи Шахтёр Донецк бозӣ мекард. Аҷиб аст ки ҳоло ҳам ин футболбозон муносибати хуб доранд ва пештар ҳатто бо ҳам якҷоя истироҳат мекарданд. Даниэл Ллойд модели англис мебошад. Ӯ мис Британияи соли 2006 аст. Дар синни 36-солагии худ ӯ фурсат пайдо кард ки бо 4 футболбоз вохӯрад. Ӯ карьераи ошиқии футболашро бо бозингари пештараи Манчестер Юнайтед Теди Шерингем оғоз кардааст. Баъдан Ллойд як сол бо Бенд ва Дефо вохӯрдааст. Соли 2012 бошад Даниэл бо бозингари пештараи Тоттенхем Ҷейми О'Харри хонадор шуд. Дар 2 соли зиндагониашон ин ҷуфт соҳиби 3 писар шуданд. Соли 2014 бошад аз пушти хиёнат ва ҷанҷол онҳо ҷудо шуданд. Баъд аз як сол Даниэл ҳаёти футболбозонро тарк кард ва бо электрик хонадор шуд. Ана боз як модели британии дигар Анар Атанис ҳамчунин шикорчии ҳақиқӣ аст. ӯ бо 5 футболбоз вохӯрдааст ва ин танҳо онҳое ки ба мо маълуманд, зеро маълумоте ҳаст ки ӯ бо бисёр футболбозон вохӯрдааст. Анара бо Дарам Бен Ҷерман Пенант вохӯрдааст. Анара ҳатто як футболбозро бо дигараш иваз кардааст. ӯ бо Юмбер вомехӯрд ва дар ҳамин вақт бо футболбози пештараи Манчестер Юнайтед Киран Ричардсон ҳамхобагӣ кард. ӯ муддати дароз бо Самир Насрӣ вохӯрдааст ва муносибати онҳо ҳам беҷанҷол набуд. Дар аввал Анара рӯи рост тренери мунтахаби Фаронса Дидье Дешамро танқид кард, зеро ӯ Самирро ба ҷоми ҷаҳон 2014 ба мунтахаб даъват накард. Соли 2016 бошад Насриро ним сол аз футбол маҳрум карданд. Ин саргузашти дароз аст, аммо агар кӯтоҳ карда гӯям пас аз ҷудошавиашон дар телефони Анара твиттери Насрӣ буд ва вақте сурати Самирро бо духтур дид, дар твиттери ӯ навишт ки ӯ гӯё бо ҳама духтурони беморхона ҳамхобагӣ кардааст. Ҳама хостанд ин ҳодисаро бифаҳманд ва маълум шуд ки Насрӣ дар беморхона шифо меёфт ва ӯ зидди қоидаҳои кумитаи антидопингӣ доруҳои манкардашударо истеъмол мекард. Дар натиҷа Насриро аз футбол дар аввал як сол маҳрум карданд, сипас муҷозотро то 6 моҳ кӯтоҳ карданд. Аҷиб аст, аммо Насрӣ зуд хафагиашро фаромӯш кард ва аллакай баъди як сол бо Анара вомехӯрд. ҳоло мо дар бораи чорум духтар гап мезанем ва сеюм бор Бентро хотиррасон хоҳем кард. Дар солҳои 2000 футболбози пештараи бисёре аз дастаҳои Англия бо модел ва актрисаи машҳур Ҷемма Аткинсон вомехӯрд. ҷуфт қариб бо ҳам хонадор мешуданд, аммо аз сабаби диққати бисёр ба Аткинсон аз тарафи мардони дигар, Бент бо ӯ ҷудо шуд. Пас аз чанд сол сурати Аткинсон дар муқоваи маҷаллаҳои британӣ дубора пайдо шуд, зеро ӯ бо Криштиану Роналдо вомехӯрд. Бо Роналдо муносибати онҳо дароз набуд. Ҷемма фаҳмид ки Криро бо духтарони сабукпош шабро гузаронидааст ва аз ӯ ҷудо шуд. чӣ хеле ки шумо медонед, Аткинсон ягона ҳавасманди футболбозон нест ки ӯ бо Роналдо вохӯрда бошад. Соли 2009 Роналдо боз бо як модели британии дигар Элис Гудвин вомехӯрд. Бо Роналдо муносибати онҳо он қадар дароз набуд, аммо ӯ баъдан бо дигар футболбоз вохӯриро оғоз кард. Футболбози пештараи Ливерпул Ҷермен Пенант. Бо Ҷермен муносибати онҳо ҷиддӣ буд, онҳо хонадор шуданд ва то ҳол бо ҳам ҳастанд. ҳамон соли 2009 Криро якним моҳ бо модели италиявии Рафаэлло Фико вохӯрдааст. Рафаэлло аз ҷудо шудан бо Роналдо ғамгин нашуд ва дар ҷустуҷӯи футболбози дигар буд. Ҳамчунин Фико бо Марио Балотелли вохӯрдааст. онҳо муддати дароз бо ҳам вомехӯрданд ва якҷоя зиндагӣ мекарданд. Рафаэлло духтар таваллуд кард ва Балотелли ин духтарро қабул накард ва гуфт ки ӯ духтараш нест. Аммо тести ДНК падарии Мариоро тасдиқ кард, аммо ин ҳеҷ чизро тағйир надод. Балотелли бо Фико ва духтараш ҷудо шуд. Роналдо ва Серхио Рамос бо як духтар вохӯрданд, Нареида Галярдо. Дар аввал дар яке аз клубҳои Малёрка Серхио Рамосро ба худ ҷалб кард ва баъдан пас аз чанд моҳ бо Роналдо вомехӯрд.
модел ва журналисти испанӣ Элизабет Рейс танҳо бо ҳимоятгарон вохӯрдааст. Шояд духтар рекламаи презервативҳоро хато фаҳмида бошад, ки ҳимоят дар ҷои аввал меистад. Рейс 1 сол бо Серхио Рамос вохӯрдааст. Баъдан бо ҳимоятгари Хетафе Алексис Руан вохӯриашро идома дод. бо ӯ ҳам кораш барор нагирифт. Соли 2012 бошад, мисс Испания бо ҳимоятгари пештараи Рубин Серхио Санчес вохӯриро оғоз кард. аз соли 2014 онҳо хонадоранд ва соҳиби як духтар мебошанд. анализи Чавес шикорчии ҳақиқии футболбозон мебошад. Бо ин духтар Раҳим Стерлинг, Мемфис Депай ва 3 сол бо Витсел вохӯрдааст. охирон футболбозе ки бо Чавес вохӯрдааст ин Карим Бензема мебошад. ӯ хело ҳам ҳаваси хуб дорад. Риҳана, Чавес ва охирон духтар магнити ҳақиқии футболбозон ва мардони муваффақ мебошад. модел ва актриса италиявӣ Элизабета Каналес 3 сол бо ҳамлагар Криштиан Виера вохӯрдааст. ҳамчунин ӯ бо Риҷан Алдо, Дидье Дрогба, Жозе Маурино вохӯрдааст. ва соли 2009 то 2011 бо яке аз машҳуртарин марди дунё Ҷорҷ Клуни вохӯрдааст. ҳоло модели 41-сола ором шудааст ва бо хирург хонадор аст. хайр чӣ дӯстон, видео ба шумо маъқул шуд? аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан. агар ин духтарони видео шав дар хобатон медоранд, усшафам. ба ҳамин тамом, бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хайр, то боздид.